Кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ шаҳрванди 44-солаи яке аз кишварҳои хориҷиро дастгир намуда, фаъолиятҳои пинҳонкоронаи ӯро ошкор намуданд. Дар натиҷаи тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд, ки номбурда охирҳои моҳи апрели соли равон бо мақсади ба соҳибкорӣ машғул шудан ба шаҳри Душанбе омада, аммо фаъолияти пинҳонии ҷиноятиро пеша намудааст. Гумонбаршаванда дар кӯчаи Қутбии Киром бо ҳадафи ташкили тарабхона таҳхонаи биноеро ба иҷора гирифта, аммо бархилофи талаботи қонунгузорӣ амал намуда, маркази хизматрасониҳои шаҳвонӣ таъсис додааст. Зимни аз назаргузаронӣ маълум гардид, ки дастгиршуда дар дохили таҳхона 14 ҳуҷра бо шароити махсус омода намуда, дар он ҷо барои иҷрои хизматрасониҳои шаҳвонӣ 15 нафар ҷавондухтарони сабукпойро аз кишварҳои хориҷӣ ба иҷрои ин амали нангин ҷалб намудааст. Дар натиҷаи амалиёти оперативӣ фаъолияти ин маркази ғайриқонунӣ пурра қатъ карда шуд. Нисбати гумонбаршаванда бо моддаи 239 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташкил ё нигаҳдошти фоҳишахона парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишоти пешакӣ идома дорад. Ҳамзамон нисбати занони сабукпой бо моддаи 130 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, дар асоси талаботи қонунгузории кишвар аз ҳудуди ҷумҳурӣ ихроҷ карда мешаванд. Дар воқеъ фаъолияти ғайриқонунии чунин марказҳо на танҳо қонуншиканӣ, балки омили таҳдид ба ахлоқ ва тарбияи ҷавонон ба шумор меравад. Аз ин лиҳоз аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки дар ҳолати огоҳ шудан аз чунин кирдорҳои ғайриқонунӣ ҷиҳати пешгирӣ ба мақомоти милитсия мусоидат намоянд.